рӯбарӯ шудан бо ҷонварони ваҳшӣ ва ором набуда ба инсон бо оқибатҳои нохуш анҷом ёфта метавонад. Ҳамасола шумораи зиёди одамон дар натиҷаи чунин вохӯриҳо ҳалок мешаванд. мо бароятон якчанд тавсияҳо медиҳем, ки дар натиҷаи амал кардан аз рӯи онҳо метавонед худро наҷот диҳед. Ин тавсияҳоро мутахассисон ва зоологон омода намуданд. бо диққат бошед. наҳанг далели хушҳолкунанда. аз 150 намуди наҳангҳои ҷаҳон танҳо 20 намуди он метавонад ки ба инсондарафтанд. бештари онҳо одамро ғизо намешуморанд. пас агар мо барояшон ғизо набошем, чаро ба мо ҳуҷум мекунанд? албатта дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо наҳанг рӯбарӯ шудан ғайриимкон аст. вале бо вуҷуди ин, агар наҳанг инсонро мушоҳида намояд ва барояш он аҷиб бошад, фирор намудан хеле мушкил мегардад. барои оне ки наҳанг аз мавҷудияти инсон дар масоҳаташ хабардор нагардад, нагузоред ки қатраи хуне ба дохили об чакад, зеро наҳангҳо бӯи хунро хеле хуб ҳис мекунанд ва ҳатто аз чандин километрҳо низ барои пайдо намудани соҳиби он ҳозир мешаванд. агар наҳанг ба инсон рӯбарӯ шуд, набояд ба таҳлука афтоду фирор кард. ҳеҷ гоҳ пуштатонро ба тарафи наҳанг нагардонед. дар акси ҳол наҳанг шуморо сайди худ мешуморад. ҳангоме ки наҳанг ҳуҷум кардан мехоҳад, инсон бояд ба ҷойҳои нозуки он, чашму қисмати гардан зарба бизанад. дар чунин ҳолат имтиёзи фирор намудани наҳанг зиёд мегардад. кенгуру. ин намуди ҷонваронро низ дар Тоҷикистон танҳо дар боғҳои ҳайвонот мушоҳида намудан имконпазир аст. вале бо вуҷуди ин, донистани тарзи муҳофизат аз ин ҷонвар мушкилие намеоварад. дар назари аввал кенгуруҳо беозоранд, вале онҳо метавонанд ба инсон хатар эҷод кунанд. ин дар ҳолате имконпазир аст ки шумо ба масоҳати ӯ ворид мешавед. ҳангоме ки кенгуру мехоҳад ҳуҷум кунад, сулфа кунед. сулфаи паст. кенгуру мешуморад ки шумо беморед ва имконияти ҳуҷум намудан кам мегардад. ба поён нигоҳ кунед ва оҳиста оҳиста ба ақиб равед. дар назари кенгуру хурд менамоед ва шуморо хатарнок намеҳисобад. ба ҳеҷ ваҷ ақибро нигоҳ накунед ва нагурезед. дар хотир дошта бошед ки кенгуруҳо ҷаҳандагони моҳиранд. аз онҳо фирор намудан душвор аст. шер. агар шумо бо шер рӯбарӯ шудед, чашмонатонро аз нигоҳаш наканед, ба ақиб нагардед ва нагурезед. дар чунин ҳолат шоҳи ҷонварон, шер, ҳатман ба шумо дар меафтад. худро бузургтар ва пурқувваттар нишон диҳед. дастон ва либоси болопӯшатонро боло бардоред. агар дар назари шер калонтару даҳшатнок намоед, ба шумо ҳуҷум нахоҳад кард. овозҳои баланди гуногун бароред. ин гуна рафтор имконият медиҳад ки шер ҳуҷум накунад, зеро дигар шуморо сайд намешуморад. фил. филҳо ҷонварони зирак ва меҳрубонанд, вале баъзан ба инсонҳо дар меафтанд. дар бештари маврид ҷинси модина ҳуҷум мекунад, зеро мешуморад ки барои наслаш хатар эҷод мекунед. ҳангоми рӯбарӯ шудан ба баданаш аҳамият диҳед. агар хартуми фил ба поён тоб хӯрда бошаду гӯшҳояш ба ақиб, пас ӯ мехоҳад ки шуморо зери пой намояд. дар ин ҳолат фирор накунед. дар паси санг ва ё дарахт пинҳон шавед. каркадан. узви биноии каркаданҳо хуб инкишоф наёфтааст, аммо суръати ҳаракаташон ба 50 км дар соат баробар аст. барои ҳамин фирор аз онҳо хеле мушкил хоҳад буд. мушкил, вале имконнопазир не. дар паси дарахт, санг, бутазорҳо пинҳон шавед. агар ӯ шуморо набинад, аз пайи ҷустуҷӯятон нахоҳад шуд. баҳмут. ин ҷонварон яке аз хатарноктарин мавҷудоти сайёраанд. новобаста аз ҳаҷм, онҳо бо суръати 30 км дар соат ҳаракат карда метавонанд. бо дидани инсон ва ё дигар намуди ҷонварон, онҳо зуд хашмгин мешаванд ва дар меафтанд. баҳмутҳо дар фасли гармо миёни бутазорҳову алафзорҳо паноҳ меёбанд. бинобар ин, агар шумо ба давлате рафтед ки он ҷо баҳмутҳо зиндагӣ мекунанд, ба буттаҳо наздик нашавед. барои худро эмин нигоҳ доштан аз ҳуҷуми ин намуди ҷонварон, ба болои сангҳои калон, теппаҳо ва ё дарахтон бароед.